боз як каталоги пурбараката мо паси сар кардем. Дар каталоги гузашта як галас ваниҳои нав дар командаи мо буромад. ҳоли шумо шоҳид мешавед, хату хабарҳоро дар страничкаи ма мебинем. ва боз каталоги мо нав шуд. ҳамчун традитсия компанияи Faberlic ҳар як каталог барои шахсоне ки тоза дар ширкати Faberlic пайваст мешаванд тӯҳфаҳои нав мемонад. ва ин тӯҳфае ки ин каталог одамое ки ягон бор заказ кардагӣ нестанд ё ин ки якум бор регистратсия мешаванд, пери шак шуда 1500 рубл тоҷикикати 230 сом монда мегузаранд. якта давнои збор ин барои иммунитета мустаҳкам кардан ва омега 3 ра медонем ки барои мӯи сар, пӯсти рӯ, нури чашм, стағонҳоро ба қувват мекунад, холестерина меброра, одама ба қувват мекунад, тамоми узви бадани мода фоида дорад. ҳам види бигем капли дар даруни авқот якҷоя карда шумо метавонед ки бо тамоми аҳлу оилатон истеъмол кунед. ин бепул 1 рубл ва 1 дирам. ин ёрдам аз тарафи компания барои шахсоне ки тоза оғоз мекунанд бизнеси худшона дар ширкати Faberlic. ғайр аз ин ҳазор амуд падаркаҳои гарантированӣ, розыгрышҳои беҳтарин пули 50000 рубла, 30000 рубла дар командаи мо фаровонияд. ҳар як директор ба рости худаш розыгрыши хеча мондагия. бовар кунед, дар ин бизнес бе ягон тӯҳфарам агар одами зод аз таҳти дил кор кунад, соҳиби ойликҳои миллион мешавад ва на танҳо бигем тӯҳфа, хонаву дари орзуҳои хеча харидорӣ мекунад. пас апа охарои меҳрубон, бовар кунед, сухани хуб гуфтанам суннатай. Бас кунед комментария безеб нависана, бас кунед вақтона беҳуда дар комментария гузарондана. тезтарак дар командаи мо пайваст шавед, ҳамчун мо занҳои серкори муваффақи бизнес леди Тоҷикистон шавед.